агар баланси бактерияҳои зараррасондарода зиёд шаванд, ин ба тамоми организм зарари худро мерасонад. Аввалан иммунитет паст мешавад, баъд системаи асаб. Зуд запор мешавед. Вазъи пӯсти бадан бад мешавад. Мӯйҳо тунук шуда мерезанд. даҳон бӯи бад мегирад. Барои ҳамин пайваста бояд рӯдаҳоро баъд аз ҳама гуна бемориҳо ва истифодаи доруҳо кӯмак расонд. Лактобактерияҳо барои ҳазми хӯрок ёрӣ расонда, бактерияҳои зараррасонро нест мекунанд. Пробиотики кариягӣ дар дохили худаш дар як пакетикаш 3,5 миллион лактобактерия дорад, ки барои ҳазми хӯрок ва организм муфид мебошад. Пробиотикҳои холигии дорухонаҳоро нагиред, чунки дар дохили худ миқдори ками бактерияҳои фоидаовар доранд ва чанд маротиба қимматтар мебошанд. Барои муқоиса, яке аз машҳуртарин пробиотикҳои дорухонаҳои Россия Linex Forte-ро мебинем. дар дохили пробиотики атомӣ 12 намуди бактерияҳо мебошад. Дар Linex Forte бошад 2 намуд. Дар пробиотики атомӣ 3 миллиард лактобактерия мебошад ва дар Linex Forte 2 миллиард. арзиши пробиотики атомӣ чанд маротиба дастрас мебошад.